Мардак, мара барои чӣ ҷо овардӣ? Барои чӣ ҷо оварам? Охи ҳами бача гуфт ки ҳами қасри фарҳанг биёе, ҳамо ҳофиза нишон тим, туиш дохил ҳофизӣ дар кораи бо. Ку ҳамо ҳофиза бинем чӣ хел мехонам. Я бинем кани ҳофиз нағз мехонда боша, агар ҳофиза заказ мекунем рӯзи тӯй. Ба рақс бозӣ мекунем. Я ҷои ҳар думон як компютер ҷумонем чӣ хелай? Муборак боде. Я ҷои рақс кунем. Ҳам ҳофиза я бинем бо нағз мешада. Чӣ гуфти занакҷон? Ҳаваи нигоҳ дорам охи як соат шид ҳеҷ неки биёя. Барои ҳаваи гӯш кун занакҷон. Ҳамин мегӯянд ки тӯй берақсу тарона тӯй нест. Хай бод ҳофизи нағз як камтар ҳунарманда бо мехонанд, як рақсу бозӣ мекунем. Як меҷумонӣ охи кампир меҷумонӣ. Бояд биёем. Ана омадам. Ана омадам. Омадам. Ассалому алайкум отаҷон. Ту дар куҷо мегари як соат шид мо иҷа қати Ҳамун як соат ҳофиза кофтам отаҷон. Ина ҳофизи гуфтагӣ ман овардам. Ҳофизи туим отаҷон. Ана Манучери Маҳмуд, ҳофизи туи худам. Амира ҳофиз бениҳоят ҳофизи хуб. Гитари ба гитара менавоза мехонад. Я бинед отаҷон. Очаҷон шумо ҳам бинед. Ана бинед. Оча шумо ҳам бинед. Ку пештар ҳофиз нағз нағз. Аймадам пас будай. Ҳами ҳофиз мешавад. Худат ҳофизӣ мекунӣ оза? Ку якта хон як гӯш кунем. Ба чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтӣ кампир? Я нағза, кани гӯш кунем, кани. Оза мехонам гӯш мекунем. Чӣ мехонда бошад туина? Бачаҷон хеле гап задӣ. Аки ягон суруд бихон. Хай, оре ку гап зан ки қимсангир Қумрӣ? Эй қимрӣ, мебахшӣ, қимсангир гуфтам. Қимрӣ. Дигар сози тинҷӣ. Э чӣ ба шумо мара иҷо овардем? Боғ гуфтӣ, ина боғ овардам, тамошо кун ба ҳазир. Гуфтӣ як ҷое бибар ҳеҷ ка набоша. Ҳами ҷо овардам. Чӣ гап доштӣ? Чӣ гуфтӣ? Чӣ гапе дорум ку? Мада хостгорӣ омадам. Во! Ай ҷо? Ай кӯчаи боло, бачаи Тирғун. Во! Ҳамун кал. Бачи Тирғун бой? Ҳо. Нахоҳам кал дама соз набошум. Охи наомадем шумо? Охи тоқат кардан дар кор. Хай, ку одам як камтар. Салом мардакҷон. Э, ассалом. Сози Чо кардӣ мардак? Ҳичи, ҳамиҷа боғ. Ай. Ҷон, и кияй? Э, хаб ку зинук та бигӣ. Ҳозир бояд ма ида фаҳмонам ки ту кии. Занакҷон? Э занакҷон? Э? Ман нафаҳмидам. Э духтар, ҷогиду одума дар коридор попушои кияй? Ҳа? Попушои кияй? Чӣ? Кии ту? Ма? Инҷа биё. Кии ту? Ма Сунат. Сунат? О. Пеш бидро ҷо. Ака, ака. Най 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 най. Босонад, а? Босонад! Бо ту, а? Бо ту, а? Бо ту, а? Ман фаҳмидам. Босонад, а? А? Ҳоли бест? Сунад, а? И Чӣ гапай? Мемони дам мегирем? Ё ки ягон шата форидесед, а? Эй! Сунат ку? Э, ҷа биё, э, пеш биё, пеш биё. Э, гӯш кунед. Агар ки раис мо омад, фаҳмиде, ҳама каса гав зане, охи шумо ма худам тоха дар иҷа неудоб намеша, охи. Ина айтани шумо ма аризаро навистум, я баро када хоҳиш кардам ки маошҳои моро бардоре. Шуморо ҳам гав зане, фаҳмиде, а? Агар ман худам тоқа дорам, уже гав занам, як раис бузбалай назанам, а маро фаҳмиде, илтимос. Яке ай кор гирифт, хая дастгирӣ кина ҳама каса, фаҳмиде? Гав задам, айтани ҳамаи шумо. Раис меброяд, чӣ чӣ? Аки ту чӣ кава вақти буромад, фаҳмиди, хушрак мебине бо чӣ мекунад. Се раис омад, хасад. Раис. Салом алейкум. Эй, салом дод, раис, салом дод. Салом алейкум. Ин дархоста кӣ навист? Дархоста ман навистам, раис, айтани ҳама бачаҳо хоҳиш кардан, ҳамкоро ки ҳамо Иҷа нависта ки маошҳои моро баланд кунед. Тани ҳама гуфтем, ам маошҳои моро камтар бардоре, нағз мешавад. Барои раис як қасам. Саломат бошед. Ҳама маро гӯш кунед. Имсол дар корхонаи мо маоши ягон тан баланд бардошта намешавад. Чӣ хел фаҳмидед? Ҳамаи қафои кор шавед. Раисҷон, як дақиқа. Майли, шумо розием, маошҳои моро набардоре. Ақаллан ҳамун маошҳои худмона сари вақтие.